Ассалому алейкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шодем ки канали моро дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед видеоҳои мора. Рости имрӯз мазам нест, ҳамхел гӯям дар мекуна, овозам гирифтагӣ аст. Бахшиш барои овозҳои гирифтагӣ. Инҷа мо каме аз берун аз маҳоза чӣ кардагем, сёмка кардагем. Рости инҷа мо Зеленоград рафтагем, Москва дохил мешавад. Як-ду чӣ харид кардан будем ва инҷа ба чизои техникара тамошо дорам. Рости ё праздникошон чизошон арзон мешавад. Ман намедонам чива ай мо мусулмоно чизомон вақти праздник меша ҳама чӣ қимати заҳр меша. Инҷа набошам мехелам бошан чӣ мегӯянд кофирам бошанд, лекин ҳама чишон бо тахфиф мешавад, скидка мешавад. Манам хеле духовка мехостам гирифтан чанд пеш, лекин ма дигаша гирифтагим ки рости айма калон буда бувая тамошо кардам ки мебинам ай майдача микроволновкаро тамошо кардам. Мехоҳам хеле ягон наоша гирам, олинеу ягон вақте мехоҳам ягон наоша гирам. Дорем вай як чанд сола уже функсияҳои нав доранд ё функсияшон бисёртар аст. Вай функсияш вайда пешина бо дигар функсияе ки ё дорам вай надорам. Эрам хеле чизо кӯдако рости ҳамин то ҳамин ҷои детский вай Марьям дили ҷигари одама мехӯра. Рафтем унҷа, ман намехоҳам шиштан, ман намехоҳам рагаштан гуфта девона мекуна та охир ҳеч кас нест ки мониша ябор хона давохӯрад гарди. Ман омадам инҷа ин хел чизои аҷиначара мегирам, майдачара фақат мегирам. Хел гирифтему ва ман рости барои як-ду чиз барои худам харид кунӣ омада будам. Инҷа каме тамошо кардам, хай мешава хайку пешина бори арзон нест. Ассалому алейкум, шоми ҳамагон бахайр. Имрӯз ма қати духтарам рости берун биромадаги будем. Камтар харид кардам ва чизои обичини барои дар кори зиндагӣ. Ин хеле чия гирифтам, вая контейнер мехостам барои орд ягон контейнер да андозам. Ростига чи омада банкао мендозам ко ин хеле бошад барои орд гирифтам. Намедонам ба чун нағз аст. Бо ин хеле разделочный доска гирифтам. Ини худам ҳаст кӯҳна шудагиак, безек шудагиак боша бо беҳтар хеле шӯҳак вай боша. Ба ина барои ҳами асосан ма анамира мехостам гирифтан чанд қашуд мегӯм гирам. Аяна мима мехоҳам ки як бор истифода кунам. Вай чӣ меганамша беҳад рекламаш бисёр када ҳама ҷо ҳамира беҳад реклама кардагиан барои намо вай дига чиё ман рости ба симак тоза кардан мегирам. Ами вай сковородкора қафоша дурунаш тозаю, қафош ами антипригарни қафош зард меша, тоза намеша. охир дурунш ам хел ба мачалка мешуд, тоза меша ягон вай нест. Анава хеле гуфтам ки нами қати тоза меша. Ба ҳамира харидам рости. Намедонам моли проверка мекунам ша чӣ хеле кор мекунад. Бо чӣ гуфтам ба ин хеле барои сабурӣ аслан барои тест песта буридан ҳамира гирифтам. Бо чӣ гирифтам хай обичный собун. Бо хеле шоколади темный хай барои хел дар кор аст. Ҳама арзон шад. Бо ин хеле вай гирифтам барои шпател барои вай кондитерский. Ба ин хеле чия виноградный листья харидам. Мехоҳам ки чӣ тайёр кунам. Далма меган бо каватак меган хеле тайёр кунам. Шавҳари ман ҳам хеле номша мегирав. Бо тай крем для рук барои худам беҳад дастам вай шудагӣ ки ҳамин чизои ҳама чиз ба даст
ручной, либосшуви, дига чи ҳама чи ба даст барами ҳамхел дастом безеб шудаги мехом камтар дастома чӣ кунам ҳеҷ фоида намекунам. як ду крем дорум. ба хариди асосӣ ма ростӣ анамира ма орзу мекардам, бисёр орзу мекардам ки гирам. намира харидам ҳозир барои худам падар када. фақат мегуфтам шавҳарма биё бигирем ҳеҷ не ки гирем. имрӯз вақти соаташ худо розӣ будааст ҳамин рӯз гирифтем ша. анамада маҳқула барое ки қатъи миксери майдаам дорум, ваям дорум, чӣ буд номаш, чиам доруму ӯ маҳқул нест. ана ира мехоҳам қатъи шоли попробовать мекунам ки чӣ хел, барое ки ин нағза ҳам вайш рости хай уҷа бо беҳтарош будану акмаи гирифтагима шашу чанд қа будам қариби 7000 дам кади бо ҳастан нағзош 10,000 то 20-25,000. ҳозир ман ира ба як рӯз бо ҷагунчи мепазам даи нишон метиям ки чӣ хели боша воҳима кадам чиёра тамошо мекунӣ ҳавас мекуна одам. анами чи асосан гирифта будам барои ҳамин рафта будам. хайба барои як хели як чизи вай гирифтагим ростӣ хеле намехоҳам нишон додан, бо чӣ хела ҳар кас ҳар чӣ фикр мекуна. анами қачиз харидам. нависта куне ки ҳамин шахсое ки дошта бошанам хели миксер чӣ хели аст, вайш нағза ё ки не. ман ростӣ аз он вайоша хонда будам отзивои ҳамин нормални хели ягонта ганда нест, бо балшам нормални барои ҳава харидам шагане бо беҳтарошам буд ако бо қиматтарошу хаяко ба назар худам арзонтарша гирифтам. ҳамин шароити худам қатъи гирифтам да хеле зиндагии хоксорона дорем барои муқа. бо барои духтарам хеле чӣ гирифтам, сапаки ҷо гирифтему. хеле рости уҷа чанд намуд буд и ҳамира анам хеле гир гуфта ҳамира пӯшонам ки дига ҳамида ошиқ шид. бана хеле спартивка гирифтам. рости чанда спартивка дорам тез майда меша, намедонам чӣ багане моҳи анами ноябр буд ман гирифта будам. ноябр аввалшда бом хеле гирифта будам. аллакай тангаи чӣ хеле ҳаст. Мама, смотри, тут мини-вайс. Это не мини-вайс. Нет, это мини-вайс. Манам хеле чиз гирифтам ша. Да, ё разные будану, камтар монандам. Ура, у меня мини-вайс и вайс, мини-вайс. Манам хеле чизе утеплённые харидам. Ва хай скидка буд рости. Скидка қатъи бо нағза. ҳамин хуб монда ҳеҷ вақт скидка намеша. ҳамин ид бидам боша чизеам боша пеша ид ҳама чизи гудаково имина қимат меша, хурдани қимат меша. инҷа да хеле нест. ана дӯстон ман инҷа ба кукуруз салат карданям. хел якта кукуруз дорам. инҷа да боша овушиёи ҷӯшондагӣ, картошка, сабзӣ, лаблабу ва сметана дорам. ҳозир бошад ҳамаш аз тёрка мегзаронам, салат мекунам. Вау, мама, смотри, Неговка, это Лола. Смотри, вай, мы купили. Да, купили. Смотри, тут кофта еще больше. Это еще куполол, это все. Это ее друзей. Давай посмотрим дальше, что из этого все. А там уже куполол. А посмотрим давай. Все, закрывала эту. Кукуруза? Ладно, а я тебе пока чувствую. Ладно.
Посмотри книжку. Я посмотрю только книжку посмотреть. Как тут всего есть. Тут уже ее друзей. Как надо посмотреть что-то друзей. Жена закрываться. А это я буду. Вот они сметана накинешь. Вот и все. Закрывала все. А там посмотрю. Так, что закрыть? Ой, у меня 20 есть. Так закрываем клейку, что он не зацепится. Чёрт, это же какая-то салата. Главное, я их закрываю, что он не залипился. Что? Вот так. Закладываем. Два. Вот я. Вайла на пиво. Ладно, я как чай не хочу что. Степаницам. Каньян купим. Два. Степаницам. Ладно, здесь мы как делаем лимон. Ладно, сколько тут? Мам, смотри, а тут... Пускай. Мама, смотри, Никовкун. Ина, Никовкун. Вай, хами, хами. Вай, ходи, что стара. Вай, и что? Тамошо бинон. Анам фешу салатимо. Ва лабушат мо ина мебурем. Попробовать мекнем. Бисмиллах. Как-то заклинание все. Все, Анам фешу трунаш. все так красиво, а достаточно. Хаймо Все, барой духтарам теперь надо кто-то еще надо сделать. Надо еще озир чуть-чуть. шумони стаёт О, надо это осон сделать. ва асосон ки ҳамаш зарар намеёра барои организмамаш чизои фоиданоки Это ана тамошобинон ҳозир ман дегустатсия мекунам ва маззашам мегӯшталад беҳад бамазза шумони стаёт мегӯски ва чемзелон дарошад кукурузни ва сладкий кукуруз қати беҳтарин шудаги аст тайёр кунед албатта ки бамазза аст пушаймон намешавад ана дӯстон мо инҷа аллакай ҳамаи қудамона кашидемо ба мо иштиёи таом мо ужин мекунем он шахсоне ки хурда истодан ба онҳо низ иштиёи таом дастгири канали моро фаромӯш накунед подписатсия кунед лайк монед ва боз видеоҳои шавқовар дар пеш аст хайр дӯстон то видеоҳои оянда дар паноҳи худованд бимонед